дуруд дӯстони азиз, дуруд он нафароне ки бо мо ҳастанд. Имрӯз ман карами намакини тезтайёр кардам. Агар шумо меҳмон интизор бошед, дар 15 дақиқа тайёр мекунед. хеле бомазза, хеле дастрас, хеле оддӣ ва аз аввал то ба охири ролик бо мо бошед. Бонҳои зебои тоҷик. Барои тайёр кардани карами намакини тезтайёр, яъне ки меҳмон меояду шумо бояд салат кунед, чӣ кор кунед? Ин намуд карам аст дар олмон. Ман хелеша гирифтам. Любой намуд карам мешавад. Шумо чӣ хеле ки гиред? Карам, як дона свёкла ё нимта, як дона болгари паприкаи сурх гирифтам, фарқаш нест. Хоҳед истифода намебаред. Баъд як гуридаи пиёз, чеснок. Ин вобаста ба таъби шумо. Хоҳед чеснок медозед, хоҳед не. Ва уксус як қошуқча меандозем, намак ним қошуқча. Аввал барои салати мо мози карамро майда мекунем. зебо метавонед шакарам андозем, мувофиқ ба хоҳиши худатон. Камтар вақте ки тоза кардаи шакар меандозед, камакак намак меандозед, бисёр не. Акнун метавонед бо даст, метавонед бо қошуқ инро кофта дар як тараф мемонед ягон 15 дақиқа то карами мо мулоим шуданд. Мо ҳозир лаблабӯи сурхро аз тёрка мегузаронем, паприка яъне болгариро майда мекунем, чеснокати давомашро тамошо кунед. Адвонои азиз, дидеда мо свёкларо, болгариро ва чеснокро майда кардем. Хоҳед агар свёкла намеандозед, свёклаи хом буд, яъне ки наҷӯшондагӣ. Акнун чӣ кор мекунем? Ин капустамонро ки шакару намак карда будем, дар як зарфи калонтар меандозем. Дӯстони онои зебо дар як зарфи калонтар меандозем ва ин маҳсулотҳои дигарро ҳамаро якҷоя мекунем. Нигоҳ кунед ва каме бо даст онҳоро алдараш мекунем. Пас аз алдараш кардан мо як қошуқча сирко меандозем. Аллакай намак дорад. Ва пас аз 10 дақиқа метавонем аллакай барои меҳмонҳо барем. Ҳозир ман сирко меандозам. дӯстони азиз, салати зудтайёри мо омода шуд. Онро метавонед ки дар тарелкаҳо гирифта пеши меҳмонҳо гузоред. маззааш мисли ҳамон карама намак мекунем, як чанд рӯз меистад, ҳамин хел аст. метавонед сабзӣ андозед, вобаста ба таъби шумо. Бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.